4 روز мешавад ки хонандагони вилояти Суғд ба таътили зимистона баромаданд. Давоми 10 рӯзи таътил хонандагон ба чӣ корҳо машғул шаванд? Нақшаи раёсати маорифи вилояти Суғд дар ин бобат омода шудааст, аммо мутахассисони раёсати маориф бар он назаранд ки ҳангоми таътил бештар ба хоҳиши хонандагон такя карданд. онҳо аз рӯи хоҳиш ба дарсҳои иловагӣ ҷалб карда мешаванд. Азимҷон Исмоилов хонандаи синфи 8 мактаби рақами 5 шаҳри Хуҷанд аст. имрӯз аз омӯзгори фанни химия дарси иловагиро мегирад то донишаш мукаммал шавад, зеро дар ин давра яъне таътил вай имконият дорад ба ҷуз аз китоби дарсӣ бо дигар маводи таълимии фанни химия шинос шуда сатҳи дониши худро баланд бардорад. дар фанни химия мо бисёр дарбораи ҳаво, оксиген ва дарбораи формулаҳо ба ман ҳисоб китобро дост медорам. барои ҳамин ман ба фанни химия шавқ дорам. омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд байни хонандагони синфҳои ибтидоӣ низ дарсҳои иловагӣ ва ҳар гуна маҳфилҳоро ташкил карданд. бино ба гуфти Медина Сулаймонова, муовини директори мактаби мазкур, дар таътили зимистона на танҳо хонандагони болаёқат, инчунин толибилмони сустхон низ ба дарсҳои иловагӣ ҷалб карда мешаванд. инчунин бо хонандагони сустхон корбариро дар нақша дорем. омӯзгорон бо тамоми он хонандагоне ки ниёз доранд ва дар кадом ҷанба онҳо камбудӣ доранд, бо ҳамон ниёзҳои хонандагон корбарӣ карда истоданд. хонандагонро аз рӯи майлу рағбаташон, шавқу ҳавасашон якчанд чорабиниҳоро ба нақша гирифтем ки дар давоми анами ҳафтаи сипарӣ баргузор мегарданд ҳамаи анамон чорабиниҳо. аз раёсати маорифи вилояти Суғд иттилоъ доданд ки дар таътили зимистона инчунин олимпиадаи даври вилоятӣ байни хонандагон гузаронида мешавад. бинобар ин толибилмони муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорони худ тайёрии ҷиддӣ мебинанд. Сайфулло Раҳматов, муовини сардори раёсати маорифи вилояти Суғд мегӯяд, боқимонда хонандагон бояд дар таътили зимистона дар хона истироҳат карда ба мутолиаи китобҳои бадеӣ машғул шаванд. бачаҳо хонандагон бояд ки дар ин давра дам гиранд, қувваи худашонро барқарор кунад. мо набояд ки дар ин давра онҳоро бо бисёр супоришҳои зиёд сарбори онҳоро зиёд кунем. онҳо бояд ки қувваи худро барқарор карда истода ба чойраки севум омодагӣ бинанд ва давоми таҳсили худро бо муваффақият идома диҳанд. соли гузашта беш аз 30 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар олимпиадаҳои байналмилалӣ тариқи онлайн иштирок карда, 16 нафари онҳо сазовори ҷои аввал шуданд. ба ҷуз ин, иштироки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ низ новобаста аз шароити пандемия хеле назаррас аст. ба ҷуз ин, иштироки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ низ новобаста аз шароити пандемия хеле назаррас буд. ғолибият асосан шаҳрноҳиҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Исфара ва дигар шаҳрноҳиҳо қалиб ки ҳамашон ғолибият доранд, бештари онҳо аз ҳамин шаҳрноҳиҳои номбаршуда ба даст оварда шудааст ғолибият. дар соли гузаштаи 2020 208 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии вилояти Суғд дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва 100 нафар дар ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён шуданд. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.